стена. Пойдевори Чин. пойдевори чин яке аз ҳафтгонаи мӯъҷизаҳои сайёра шуморида шуда мероси умумии ҷаҳонии ЮНЕСКО ба ҳисоб меравад. пойдевори чин дар асрҳои сеи пеш аз мелод сохта шуда аниқтараш солҳои 475-221 то мелодӣ. тарзи ҷойгиршавиаш дар қисми шимоли чин ноҳияи Хебей вилояти Пекини имрӯза қарор гирифтааст, ки дарозии ин пойдевори таърихӣ ба 21196 километр рост меояд. баландиаш аз 6-7 метр ва баъзе ҷойҳояш то 10 метр мерасад. паҳмияш бошад аз 5 то 8 метри мураббаъ ҳисобида шудааст. Китайский стена аз якчанд шоха иборат мебошад, ки қаторкӯҳҳои иншанро ба болои кӯҳҳо ва ба нишебиҳои тезутун гузашта меравад. таърихи ин пойдевор. агар аз таърих нигоҳ кунем, вақто ки аз тарафи хонҳои муғул ва дигар қабилаҳое ки лашкаркашиҳои зиёд бар сари ин мардуми чин меоварданд, халқро торумор мекарданд, бойгариро гирифта мерафтанд, хулоса мардум дар азоб буд, ки ин ҳам ба солу замони шоҳигарии Цин рост меомад ва ӯ тасмим гирифт, ки шаҳрро ба ҳамин восита, яъне ки аз душман бояд наҷот дод ва ӯ 300 нафар одамон, аскарон, ғуломон, диндорон, кишоварзонро ҷамъоварӣ карду шурӯъ ба сохтани ин пойдевори таърихӣ оғоз намуданд. умуман баъди шоҳигарии Цин вей ба тахт менишинад. ин сохтмонро идома дода хулоса то шоҳигарии Ян ва Чжао омада мерасад, ки охири ин сохтмон ба сулолаи Минский тақозо карда шудааст. дар маҷмӯъ шуморем сохтмони ин пойдевор 200 сол идома ёфта тахминан 300 000 нафар одамон саҳми худро гузоштаанд, ки аз ин шумора 10 000 нафари онҳо дар вақти кории ин сохтмон ҷони худро аз даст доданд, ки ҷасади онҳо то имрӯз дар миёни сангҳои ин девор хобида гаштааст. номи ин пойдевори чинӣ аз забони чинӣ чангчен гирифта шуда дорои маънои пуриқтидории қувваро мебошад. дар баъзе адабиётҳо омадааст, ки дар асрҳои миёна қариб ки ҳамаи сулолаи ҷанговарон ва муҳофизони китайский стена ягон рӯзе ин ҷоро тарк накарда, ҳатто дар ҳамин ҷо таваллуд шуда, хонадор шуда ва фарзанддор шуда, баъди маргашон бошад ҷасадҳояшонро ҳам низ дар ҳамин ҷо дафн карданд. ин пойдевори бузург чунон сохта шудааст, ки баъди 200-300 метр як бунгоҳи дуошёна барои назорат бурдан ва бонги хатар эълон кардан сохта шудааст. хулоса то замони мо ин пойдевор омада расидаасту баъзан ҷойҳояш аллакай ба фарсудашавӣ ва шикаста рехтан сар задааст. ин минтақаи таърихӣ ва зебое, ки дар ҷумҳурии мардумии Чин мебошад, ҳамасола дили 45 миллион нафар сайёҳро аз тамоми рӯи замин барои тамошо ва дидани ин манзараи афсонавӣ ба худ ҷалб месозад, ки барои дидани китайский стена ин ҷо ташриф меоранд. дӯстони азиз, ин буд нашри панҷуми барномаи аҷоиботи олам. мо дар барномаҳои баъдӣ кӯшиш мекунем, ки боз ягон мавзӯи ҷолиберо баҳри шумо пешкаш созем. то барномаҳои дигар шоду сарбаланд бошед.